донишманде дар биёбон ба чӯпоне расида ба ӯ гуфт: чаро ба ҷои таҳсили илм чӯпонӣ мекунӣ? Чӯпон дар ҷавоб гуфт: он чи хулосаи донишҳост, ёд гирифтам. Донишманд гуфт: хулосаи донишҳо чист? Чӯпон гуфт: 5 чиз аст. Якум, то ростӣ тамом нашуда дурӯғ нагӯям. Дуюм, то моли ҳалол тамом нашуда ҳаром нахӯрам. Сеюм, то аз айб ва гуноҳи худ пок нагардам, айби мардум нагӯям. Чаҳорум, то розии Аллоҳ тамом нашуда ба дари хонаи дигаре наравам. Панҷум, то қадам ба биҳишт нагузоштаам, аз ҳавои нафс ва шайтон ғофил набошам. Донишманд гуфт: ҳақиқатан ки тамоми уламоро дарёфтаӣ. ҳар касе ки ин 5 хислатро дошта бошад, аз оби ҳақиқати илм ва ҳикмат сероб аст. боқӣ қазоват бар шумост. худоҳофиз.